салом. Ман Рафиев Абдухолиқ Розиқович, 2007-87 соли таваллуд. Ман аз моҳи декабр Lexus нархи 230,000 сомон гирифтам. аз 260,000 сомон пули нарх гирифтам. ҳамина ваъда метиҳам ки то 2 апрел бармегардонам, метиҳам шумо барнагардонам ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Обши сума 560 сомон, 60 сомони дига бо 560,000 сомон бо 60 ай 500,000 60,000 сомони дига бо дабаф кашидаги ишон да булавай 560,000 сомон обши пулаш то 2 апрели моҳи соли 2025 бармегардонем. Алҳамдулиллаҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародари аҳли ислом, Аллоҳ ҳифзтон кунад. Ҳар куҷое бошен, зинда ва саломат бошен. Видеои имрӯзаи мо дига чӣ ният дига видео будане ки аки видео биромад узр бахшиш. Гӯш кунем бо диққат. ҳамин одама нигоҳ кунем, видеошо тамошо кунем ҳозир, баъдан ман шумо яда гап дорам нисбати одам. хуб, тамошо кардем, диден? ин одам Абдухолиқ меган. Инҳо як чанд қапеш дар Душанбе як офисуи карда буданд, 3-4 кас 5 кас мумкин буданд, валлоҳу аълам. мошини одаморо қабул мекарданд. ба суми бигем арзон 200,000 да мегирифтам, гуфтам мефурӯшем 200,000 220,000 метем. ам хеле дар рудаке ки ҷода ам сунода хулоса чи офис доштан. Мардума покиза сумша ҷамъ мекунанд, фаҳмидӣ? суми мардума ҷамъ мекунанд, хулоса ҳуй мехӯранд, мегирезанд, гум мешаванд, нест мешаванд. хакаятшоно меқапанд маҳкамаи дар Душанбе. бибинед ки ин одам ям яке аз ҳамоҳое ки гирехтагӣ дар Грузия ёзи гаштаест. Абдухолиқ меган худаш набадаи худаш фаҳмидин, гуфта ки мисол ман мехе пул қарзору метам айна мехе одамо мисол ам одамо хоҳиш карданд номои ваё набурояд барои ма уҷа маҳкам кардам номошона. барои ҳамин ин хе мисол машиникора шумо бишносем бидонед, мисол бо бовар накунед ҳозир дар Грузия ҳамин одам мисоли ду Грузия и ҳама Грузия ҳамаш машинике чи хеле манам фаҳмидам. мисол амуҷа одамо ҳастанд бачаҳои соз амуҷа савдо мекунанд, мошин меорам, ман мешиносамшона. оне ки и бисёршон хеле кор да заниматься мекардад. фреб мекунанд то натен сумпум ягон каса пешаки одамои надёж дида буроен, мисол фаҳмидӣ? инами ҳам озида амуҷа шта чим чи кор кардесай, мошин пошин кардесай, ҳамуҷа ҳам хеле корша давом додесай. эҳтиёт кунед бародари азиз. и хеле машинико шумо сахт хитона биқапен. чизере ки иншааллоҳ ма барои шумо тавсия метавонем, бар зарари шумо нест, бар гуфти бапо хайра барои шуморо. ман шуморо мегум, мефаҳмонам, аз шумо огаҳ шен, бидонен мисол кия чия одам. ҳамине бародари азиз. барои видеоро падилитса кунен то ки дигаро бинанд, иншааллоҳ аз ин хабар огаҳдор шаванд, бифаҳманд чӣ гапа чӣ гап нестай. Аллоҳ ҳифзтон кунад. ҳар куҷое бошен, зинда ва саломат бошен бародари ма. видеоро падилитса кунен, бозам лайк, комментарияро фаромӯш накунед, фикротонро бинависен, иншааллоҳ мо мехонем фикрҳои шумо.